ассалому алайкум дӯстони азиз ва муҳоҷирони муҳтарам. имрӯз душанбе 25 июл. имрӯз курси рубл каме поён фаромадааст. доллар бетағйир мебошад. доллар ҳамо 1000 сомон интиқол кунед. агар шумо ба Федератсияи Россия равон кунед 1020 сомонӣ. рубл бошад 170 сомону 50 дирам шуд. яъне 2 сомону 50 дирам ё тай 3 сомону 50 дирам поён шуд. агар шумо рубл дошта бошед 162 сомонӣ банк мегирад. агар ба шумо банк бифурӯшад 172 сомонӣ. доллар бетағйир аст. фақат ҳозир курс каме рубл поён фаромадааст. яъне 170 сомону 50 дирам шуд. агар рӯзи ҷумъа гирем 172.80 буд. ҳозир 170.50. ташаккур.